ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Ин барномаи саволу ҷавоб аст ва дар ин навбат мо ба саволи яке аз тамошобинони мо ки ба мо дар YouTube равон кардааст ҷавоб хоҳем гуфт. Инак ба саволи онро мехонам гӯш кунед. Салом. Дар мактаб кӯдак ба як ҳамсинфи худаш ҷанҷол мешавад. Падару модари яке аз онҳо соҳибмансаб аст ва мегӯяд ки кӯдакро ба дигар синф гузаронед. Дар ин сурат чӣ бояд кард? дӯсти гиромӣ, қонунгузор якчанд ҳолати гузаронидани фарзандро аз як мактаб ба мактаби дигар муқаррар кардааст ва дар ин ҷо ман 4-5 чунин ҳолатро ба шумо мегӯям ва худатон як фикр кунед ва хулоса баред. Якум ҳамин аст ки гузарондани фарзанд аз як мактаб ба мактаби дигар ин фақат бо хоҳиши як тарафаи худи волидайн мешавад, яъне ки бо хоҳиши шумо. Ягон кас ба монанди падару модари бо нуфузи он кӯдак, мисол намедонам бой ё ин ки таъсиррасон буданаш дар ин маҳалла ягон ҳаққе надорад ки ба шумо гӯяд ки фарзандатонро аз ин мактаб гирифта ба мактаби дигар гузарон. Якум асоси қонунӣ ин хоҳиши волидайн аст. Агар шумо худатон ҳис кунед ва чунин зарурият шуморед ки фарзандатонро нағзаш ба дигар мактаб гузаронед, фақат бо хоҳиши шумо метавонед ки фарзандро аз мактаб ба мактаби дигар гузаронед. ё ин ки ҳолати дигар ин тағйири ҷойи зист аст. Агар шумо ҷойи зистатонро тағйир диҳед ва мактаби нав наздиктар бошад ва қулайтар бошад, метавонед ки ҷойи мактаби фарзандатонро алиш кунед, дигар кунед. Дар ҳолате ки шумо гуфтед ва ин ҳолат наздиктар аст ба он чизе ки ман ҳоло мегӯям, ин ҳолати низо аст. Агар дар мактаб ҷангу ҷанҷол шавад, ягон кас, ягон падар ё ин ки модари тарафи дигар ва дигар фарзанд ҳақ надорад ки ба шумо аз шумо талаб кунад ё ки тавсия диҳад ки фарзандатонро аз ин мактаб гирифта бар. Не. Мактаб, маъмурияти мактаб, психологи мактаб, агар дар мактаб чунин психолог ҳам бошад, бояд ин масъаларо ҳама тарафа бинанд, беғараз бинанд, пушти ягон талабаро нагирифта ва тавсия диҳанд ки агар дар як мактаб зиндагонӣ кардану хондани ин ду фарзанде ки ба ҳамдигар ҷанг кардан хеле ҳам мушкил бошад, бояд тавсия диҳанд ки бо маслиҳат яке аз ҳамин падару модарҳо худашон мактаби фарзандашонро тағйир диҳанд, на ин ки касе ба шумо аз тарафи муқобил даъво кунад ки фарзандатонро гирифта баред. яке аз асосҳои дигар ин хусусиятҳои барномавии таълим аст. Агар шумо бинед ки дар мактаб дар ҳақиқат фақат фарзанди шумо вақт сарф мекунаду илм намегирад, хусусиятҳои таълимии мактаб бениҳоят паст аст, шумо ҳақ доред ки метавонед ки ӯро гирифта ба дигар мактаб гузаронед. ва охирон асос ин бо ташаббуси мактаб аст. бинед 5 асос ман гуфтам, дар ин ҳолатҳо ягон ҷош ба ташаббуси волидайни дигар кӯдак нест. Бо ташаббуси ҳамаи ҳамин 4 асос ин бо ташаббуси шумо мешавад. шумо ҳақ доред фарзандатонро ба дигар мактаб кӯчонед ва бо ташаббуси мактаб фақат дар ҳамон ҳолате мешавад ки агар рафтори кӯдак ё волидайн ҳамчун монеа барои раванди таълим арзёбӣ карда шавад. Агар чунин ҳолатҳо бошад ва ҷаласаи шӯрои мактаб гузарад, тамоми расмиёт дида баромада шавад, фақат маъмурияти мактаб метавонад ки аз шумо талаб кунад ки фарзандатонро ба дигар мактаб гузаронед. Ягон кор, ягон амал аз дасти дигар падару модар бояд иҷро карда нашавад ки шуморо фарзандатонро тағйир диҳед. шумо чӣ кор метавонед кунед дар ин ҳолат, вақте ки шуморо маҷбур мекунанд ки фарзандатонро аз ин мактаб гиред, барое ки шоҳ писари фалонӣ наметавонад дар ин мактаб бо ӯ дар як ҷо таълим гирад ё ин ки дар ҳамон мактаб гашту гузор кунад. аз амали чунин шахс шумо метавонед ба раёсати таълим, шумо метавонед ба раёсати маорифи ҳамон маҳаллатон шикоят кунед
ё ин ки аз ҳама хубаш ба прокуратура муроҷиат кунед, то ин ки ҷилави чунин ашхосе ки аз пулу аз мансаб маст шудааст гирифта шавад ва чорабинӣ карда шавад. Бояд боз як бори дигар таъқиб мекунам ки ягон кас ҳуқуқ надорад ки ба шумо тавсият яд ё ин ки талаб кунад ки шумо фарзандатонро аз мактаб ба дигар ҷо кӯчонед. мо ба унвони касе ки ба мо чунин савол равон кард ҷавоби пурраи хаттӣ ҳатман ирсол мекунем ва ӯ метавонад ки бо пуррагӣ бо асосҳои гузаронидан бо тавсияҳои мо бо тавсияҳои қонунӣ дар он ҷо бозшинос шавад. Ин буд дӯстони гиромӣ барномаи саволу ҷавоб. Агар шумо ягон саволи ҳуқуқӣ дошта бошед, марҳамат метавонед ки чунин савол ба мо ба тариқи рақамҳое ки мебинед ирсол намоед, ба WhatsApp метавонед ирсол намоед, метавонед ки дар барномаҳои канали ҳуқуқии мо дар комментарияҳо нависед, галасавои звонок ба мо равон кунед ва бо дигар роҳҳо метавонед ки ба мо дар тамос шавед. бо шумо ман Ҷамшед Ёров будам. То боздиди дӯстони гиромӣ.